Бахшиш ҷон, дер кардам. Вечно ту дер мекунӣ. Беман зиқ шидӣ, а? Чӣ? Ман бо ҳамин ту зиқ шидам? Ҳа, медонам, зиқ шидӣ. Хата тема кардӣ неки. Биё, шарт ба 20 сумӣ. Э, 20 сомон ман агар медоштум, тура писанд намекардам. Чӣ гуфтӣ, ҳаромӣ? Чизе фаҳмидӣ? Гӯш ки, ман райҷа ман ягон прошмандовкаем, бо ман ман раҳ наёфтагим, ягон рӯз халиу халӣ накун, ки чилик пилик та нашканам, бо фаҳмидӣ? Адихта, ту натури девона будай ку. Бахшиш пурс. Э, биё, моне. Бахшиш пурс, бегӯ. Шеър бихон, шеър бихон. Чӣ хали? Шеър бихон. Ёни ма, бахшиш бугӯ, дӯсту медорӣ. Дӯстакат медорам. А намехе бо бихон. Бе ту наметонам, бо. Фақат тура мехоҳам. Дуо бикӯ, тез ки бихез, дуо бикӯ, якҷоя шавем, фақат тез ки. Омин. Худои худовандо, ман намедонам, барои чӣ ман айра додагӣ, чӣ гуноҳ кардагиам, не ки ҳазор бор шукр мекунем, ки айра бадтарша надодагӣ. Ҷони ман.